дуруд. имрӯз омадем то атрофи дебюти аввал ва дубли дар 10 дақиқа анҷом дода шуда бигӯем. бале, Шаҳром Самиев дебют дар Хоразм ва ниҳоят дубл. аҷабо, инро дар хоб ҳам дидан душвор. гӯё муваффақият худаш Шаҳромро ба дастаи Хоразм хушомадед гуфт. дӯстон, тамошои бозиҳои ҷолибу ҷаззоби футболиро бо 1x шавқовартар гардонед. фаворитҳои худро интихоб карда, фоидаи пулӣ низ ба даст оред. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад то 8000 сомони бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood пешниҳод мешавад. ссилкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. шумо ҳам дидед ки ҳамлагари мунтахаби Тоҷикистон дар бозии аввали худ бо дастаи Хоразм муқобили дастаи гурҷии Ибери дубл анҷом дод. голи аввал дар дақиқаи 74 бозӣ ва голи дуввумӣ дар дақиқаи 83 бозӣ зада шуд. голи дуввумӣ чӣ голи олӣ буд. хоб, чӣ тавре ки гуфтем, ҳоло футболбоз дар бозиҳои Суперлигаи Ӯзбекистон бо дастаи Хоразм ФК бозӣ мекунад. ба ин даста Шаҳром Самиев ҳамчун иҷора аз дастаи Андиҷон гузариш намуд ва бояд илова кунем ки дар ҷадвали Суперлигаи Ӯзбекистон Хоразм ФК дар қатори охир аст. шартномаи футболбоз аз 9 феврали соли 2025 то 31 декабри соли 2025 бояд амал кунад. бозии навбатии Хоразм ФК 9 марти соли равон бо дастаи Шуртангузар бояд баргузор гардад. хуб, акнун ҷоиз аст ки каме аз гузаштаи футболбози моҳир нақл кунем. Шаҳром Тағоймуродович Самиев 8 феврали соли 2001 дар пойтахти кишвар ба дунё омадааст. футболбози тоҷик дар мавқеи ҳамлагар ва ҳамлагари марказӣ ба майдон мебарояд. бозингар фаъолияти худро дар футбол аз дастаҳои Барқчӣ ва ЦСКА Помир шурӯъ намудааст. соли 2019 Самиев ба дастаи Истиқлол гузариш намуда, ҳамроҳ бо ин даста соҳиби ҷом, суперҷом ва чемпиони Тоҷикистон гардидааст. дар дастаҳои хориҷӣ ҳам футболбоз собиқаи корӣ дорад. аз ҷумла Самиевро дар дастаҳои Рубини Русия, Шериф ва Динамо Автои Молдова, Торпеда Белаз ва Ислочи Беларус, инчунин Зимру ва Мелсами Молдова ҳам дидан мумкин аст. соли 2024 футболбозро дар дастаи Андиҷон дидан мумкин буд. ана дар ҳайати мунтахаби кишвар Шаҳром Самиев аз 7 июни соли 2019 дар бозии дӯстона муқобили дастаи Афғонистон ба майдон баромада буд. дар он бозӣ Самиев як голро низ ба номаш сабт намуд. бояд гуфт ки соли 2022 Шаҳром Самиев дорандаи ҷоми Шоҳи Таиланд ҳам гардидааст. хуб, аз ин ба баъд маҳорати ӯро дар дастаи Хоразм ФК пайгирӣ хоҳем намуд. ба ростӣ ки бозиҳои даста акнун ҷозиба пайдо кардаанд. Шаҳром, ба ту боз ҳам ҳамин гуна дубльҳои олиҷаноб мехоҳем. хайр, то дидор.